غمزده بخ 1161 فیت مایوید давраи мактабхонӣ гузашт. салому сад салом ба муаллиму муаллимаҳо, салому сад салом ба ҳамсинфову дӯсто. имрӯз занги охира дар гӯш метарсадо ҷудо шидани мо. дардора ҳар як дили мо, давраҳои кӯдакӣ чӣ хушбӯ дар зебо. ӯи рӯзо дар ёд меяд, ашк мереза ай чашмо. 11 сол калон шидем мисли акаву хоҳар. гапи бад гуфта бошум узрай ҳар яки шумо. мактаби 128 ба мо доди илму таълим, шуморо ёд нарорум дигар намешам таслим. чӣ хел фаромӯш мекунем рӯзои худ садиқати шумо. ҳаётон нароре ки мо будем дӯстои қадрдони якдигармо. ҳаёт тез мегзара, бинед чӣ хел 11 сол гузашт. ёд мекунем ӯ рӯзора, чашмои шумора ба сери надидум. ҳаёт чархо фалакай моро ай ҳам ҷудо кард. ай дасти мечи намеяд, меспорумтон ба худо. занги охирон мезана садош баланд, нохам каде мактаба охи ба сари баланд. вақте зангула мезадак ҳама медромадак зиб, баъди хат кардани мактаб ҷудои ҳама ҳамзиб. муаллимо рамат шумо даки омӯхтен адаб, бози ҳама да куҷа мекуна ёди мактаб. чӣ хел мегузара и давраи кӯдакӣ, дан синфи ҳаштум хонум саргузашти рӯдакӣ. зангулаи мактаб мезана чӣ ба охирон, чӣ хел мегаштем хирсан ҳамаш бидаг охиромо. сарнавишти мо ҳами бидай доай бародаро, баъди охирон зангула ҷудои ҳамсифо. давраи мактабхонӣ гузашт охи беҳтарин, дар мактаб қати ҳамсифо гузашт рӯзои ширин. занги охирон бур будан қати арӯз, мо ҷудои ҳамаш ман мехирам дига афсӯс.